санаи 31 март дар толори фарҳангии гимназияи ба номи Асадулло Ғуломови ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе даври ноҳиявии озмуни шаҳрии забондонӣ ҷаҳондонӣ бо ширкати беш аз 180 нафар довталаб баргузор гардид. Маврид ба зикр аст ки озмуни шаҳрии забондонӣ ҷаҳондонӣ таҳти сарпарастии бевоситаи раиси шаҳри Душанбе бо мақсади иҷрои барномаи давлатии такмили таълим ва омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон то солҳои 2030 гузаронида мешавад. Наргиз Шарифзода, муовини раиси ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе, тамоми ғолибони даври муассисавии озмуни мазкурро хайрамақдам гуфта, барои ширкат дар даври ноҳиявӣ муваффақият ба онҳо таманно намуд. Бояд гуфт ки дар ин озмуни маърифатӣ ки забондонии довталабон дар мадди аввал меистад, сину соли хонандагон аз синфҳои 5 то синфҳои 11 тамоми мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумии пойтахт ва литсею гимназияҳоро дар бар мегирад. Аз суҳбат бо иштирокчиён аён мегардад ки бештарашон ба ғайр аз таълими барномаҳои муассисаи таълимияшон боз ба дарсҳои иловагӣ машғуланд. Назаров Шодмон ҳастам аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 34 ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе. Бори аввал аз дар чунин озмун иштирок мекунам. Хушбахт аз он ҳастам ки аз даври муассисавӣ ба даври ноҳиявӣ гузаштам. Ташаккур мекунам ба устодон ки ба мо як кӯмак мекунанд. Ташаккур мекунам аз мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатӣ, аз раиси шаҳр муҳтарам Рустам Эмомалӣ ки чунин озмунҳоро барои мо наврасон яъне баргузор мекунанд. Бо ин васила ба мо имкон медиҳанд ки дониши худро такмил дода дар оянда мутахассисҳои хубтар гардем ва шукронаи даврони истиқлолият мекунем ки дар даврони истиқлолият мо метавонем ба чунин навовариҳо дастовардҳо яъне шарафманд гардем, метавонем дар чунин озмунҳо бисёр иштирок кунем, номи муассисаи худро, номи шаҳр, номи давлати худро дар арсаи ҷаҳонӣ баланд гардонем. ҳар кас ба забони худ сухандон гардад, донистани сад забон осон гардад. Қурбонов Рухвалӣ ҳастам, хонандаи синфи 11 мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ назди сароясоти маорифи шаҳри Душанбе. Тибқи иҷроиши фармони раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ дар шаҳри Душанбе озмуни забондонӣ ҷаҳондонӣ оғоз гардид ва имрӯз бошад даври ноҳиявии озмун аст ки дар 2 рӯз баргузор мегардад ва аз якчанд бахш иборат аст. хушбахтам ки дар қатори чунин хонандагоне ҳастам ки дар ин озмун иштирок менамоянд ва малака ва дониши худро дар ин озмун месанҷанд. кӯшиш мекунанд дар вақтҳои холигии худ ба омӯхтани забонҳои хориҷӣ, хусусан забони англисӣ ки имрӯз тамоми ҷаҳонро фаро мегирад, машғул шаванд. Носиров Абунаср, хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти умумии рақами 1. аз хурдӣ ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ як майле доштам, як шавқи беандозае доштам ва айни ҳол бо 4 забон озодона сухан меронам, аз ҷумла забонҳои англисӣ, забони русӣ ва забони туркӣ. дар олимпиадаи фанӣ низ иштирок мекунам ва ҷойҳои намоёнро сазовор шудам ва аз фани забони давлатӣ дар олимпиадаи ноҳиявӣ ва шаҳрӣ ҷой гирифтам. Я не унижусь пред тобою, не твой привет, не твой укор, не властны над моей душою. Знай, мы чужие с тех пор. Ты позабыла, я свободы для заблуждения не отдам. И так пожертвовал я годы твоей улыбки и глазам. I'm Berdiva Nilufar, studying at school number 8, and now I have participated in a competition. If you know language, you know the word. And now I'm very happy. I hope that I will win because if you know a lot of languages, it's like having another soul, the second soul. I know Chinese, and now I start learning German. ибтидо дар ҳар як синфхонаи омодашуда мувофиқи сину соли иштирокчиён масъулини маркази рушд ва дарёфти истеъдодҳои ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе ба таври мушаххас шартҳои ин озмунро матраҳ месохтанд. имрӯз тибқи супориши раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ дар 4 ноҳияи шаҳри Душанбе озмуни шаҳрӣ забондонӣ ҷаҳондонӣ баргузор шуда истодааст. озмун аз 2 қисмат иборат аст ки қисмати якумаш имрӯз баргузор мегардад, яъне хаттӣ. дар имрӯз хонандагон барои навиштани шакли дурусти имло, тарҷума ва инчунин навиштани эссе имрӯз имтиҳон месупоранд, пагоҳ бошад. имтиҳони шифоҳӣ яъне даҳонӣ, инҷо маҳорати суханварӣ ва маҳорати қироати шеъри онҳоро пагоҳ мебинанд. ин озмун ман фикр мекунам ки пеш аз ҳама барои ҷиҳати ташаккули забондонии хонандагон кӯмак мерасонад. даври шаҳрии ин озмуни маърифатӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ бо роҳбарии масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи мазкур дар шаҳри Душанбе баргузор гардид. бояд ёдовар шавем ки донистани ҷумла шартҳои озмун ва дар вақти муайяншуда ба анҷом расонидани онҳо нақши муҳим дорад.
باعث افتخار سرفرازی است که طول سال‌های اخیر با دستگیری اساس‌گذار سال وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری اسلامی برای دستگیری آموزگاران و خوانندگان آزمون‌های گوناگون یعنی که تشکیل و برگزار کرده شده است. در این ردیف تحت سرپرستی رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی آزمون شهری زبان دانی جهان دانی و اینچنین تاج سر جمله هنر آس فیلم که تحت سرپرستی رئیس شهر دوشنبه تشکیل و برگزار کرده می شود و امروز آزمون بین خوانندگان زبان دانی جهان داری دوری ناحیوی رفته ایستاده است. نگفتن نماند که دوری اول که دوری مؤسسه تحصیلات میانه عمومی بود. در دوری اول از خوانندگان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی و لیسه و گیمنازیوم فعالان اشتراک کردند و با دوری ناحیوی نزدیک 200 نفر راه خط گرفته و ما باوری کامل گفته میتوانیم که از بین خوانندگان ما بهترین ها را انتخاب نموده از جانب حکمان یعنی که بهترین انتخاب کرده میشه و با دور شهری راه خط میگیرند. باعث خوشنودی است که بیشتری شرکت کنندگان این آزمون‌های معرفتی و زبان آموزی میل و رغبتی به اندازه دارند. مسلم است که تشکیل و برگزار گردیدن چنین سبقت‌ها و هوسمندگردانی این قشر جامعه از طرف مقامات شهرداری این تکانی می شود در سمت جهانبینی وسیع نسل نورس و آینده سازی این وطن.